Анекдоти кур як бори дигар такрор шава. Ба хотири биродарои ғариб шер клеткар ҳуй када қиссара бақабем братано. Ду та ҷура як ҷо шитян. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногунам меёвем, ки ссылкаш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистратсия кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Салому алайкум. Мувофиқи талаби як гурӯҳ бародарое ки дар мулки ғарибиян хоҳиш карданд, ки ҳама анекдоти кур як бори дигар такрор шава. Ба хотири биродарои ғариб шер клеткар ҳуй када қиссара бақабем братано. Ду та ҷура як ҷо шитян, ҳама хел суҳбат кардистян. Як биродар мегузара, ҳамун та хай маълума, як чашмаш хеле бастагӣ, як чашмаш кур, як чашмаш тарӣ. Як тай салом метия, тай салом наметия. Гуфтай братан, ҳамиам одамай, ҳамиам махлуқи худой, чӣ ба ту салом наметӣ? Даф ку гуфта, даф ку гуфта, ту намедонӣ, и ҳамсинфи май. Ма даже ризо будум ки ир издивоҷ кунам хати нишида сай балад. Чандин сола шид план кардам, хати кури худоздор як куншо бақапам нишида сай. Гуфта мефорти ҳамин корро мекунам. Гуфта метонӣ? Конечно наметонам. Бита гуфта $100 тамошо кун. Мегирам $100 кури бечора ҳамун трапинг рафта сур макана, ай пишта якам хел мекана. Гуфта братан, як бор бе ту чашм чанд вақт шиди хелай? Гуфта аки братан 4 сол шид, яташ мебини, яташ намебина. Гуфта ман ҳамин дини шав ай Ҳиндустон омадам, чашморо қоқ пӯшида, чашморам қоқ пӯшида. Гуфта ай Ҳиндустон омадам, ман ай ма ҳар душ намебина. Маро совет доданд ки ватанат бир, ягон кур биё, ту вайда бирас, вай туда издивоҷ кунед, чашми там ҳуй меша, ай ваям хай биё ҳар ду мо попробуй кунед. Я даф шав гуфта мехоҳам хеле шува. Гуфта братан, на ай ма ҳар душ намебина, ай тияташ биё ту аввал маро кун баматара. Хам шидай ӯ кури бечора ҳамтари кида наздик шидай, чашмош ҳуй кидай. Гуфта братан, ма дидестам, мана санг, мана раҳ, мошино рафтесиян, тез биё навбати ма. Ӯ кури бечори аз чашма ризо мешавад. Гуфта хай хона ба вақти хуш мерам, насринои зуд хати мерам. Хам меша, и худозда ҳар ду чашморо ҳуй мекунад. Мера ай қифо ки ҳама сифида роӣ мекунад, кури бечораро дод дувоёш мероя. Ҳама хел нигоҳ мекунад тарафи қифо. Бикаш гуфтай, бикаш модар тагом, ҳама як чашме ки баъзо медид, ӯ ҳам хира шид рафт. Сарбаланд бошем биродаро. Шер Муҳаммади Ёвонӣ бо шумост. Салому алайкум ҳаводорони Шер Муҳаммади Ёвон. Ба ҳаматон субҳи содиқ муборак бошад. Хайр, рӯз то рӯз ёру дӯстои мо бисёр шудестай. Мегӯянд ки одаме ба давлата пушти дараш як кас мерад, дарахте ки меваи ширин дора, вайра сангшапак бисёр мекунанд. Нисбати мо хай гапи хабарҳо бисёр мекунанд, на ки такя бар Худованд. Марҳамат биродаро, қиссаи навбатиро гӯш кунем, лаззат барем, лайка фаромӯш накунем. А як гурӯҳ биродарои ғариб хоҳиш дид ки ҳамун анекдоти шаҳи наво як нақл кунад. Як биродаро зан метиҳанд, орзу ҳавас мекунад ки рӯзи туюм арақ намехӯрам, баъди туй ба арӯси свежак дига хони нав, ман дига мардак дига зиндагиҳоро айсар сар мекунем, ҳамунҷо ба бухат мекунам. Тую тамошо сар мешавад, меоянд дига ҳофизи дуд арӯса мебиёранд, шаҳ рӯзона план мекашад ки харин намешавад. Арӯси навай мерай ҳамун скелеташ як коньяк мегирад, меорад ти диванда хони худашда ба ҷо мекунад ки шав баъди туй ба мешинам арӯс хати бисту биста, арӯси нав хати истироҳат. Туй тамом мешавад, шаҳ баъди туй медура, уверен либосҳоро мера, хавҷи бояд дастархонча фиридагӣ, арӯсам ҳама хел ло даҳа упаковка кардагӣ ранги кукала бараби гир гаштан. И ҳама даст дароз мекунад, ти диван ҳама арақ бигирам меги, и рӯзона гудукҳо даронда бидиҳанд, бутилкаро об гуфтугӯй кардиҳанд, даҳаша накардиҳанд, нимаш рехтай. Даст дароз кунам ҳама та бигирам меги, и ҳолата очи арӯс паспаси триза анама хел нин зивори сари фук бастагӣ рафта омадааст, ки духтарма чӣ хеле духтариша мегирад. бача ҳами хел бутилкаро мерора, мебина, нимаш рехтиги. Чӣ магане, э, бля, чӣ хел ҳами халқа, чӣ хел одимани, э, сука, бля, ягон тада бовар када намеше, бля. Ҳамирам кофтиян, ёфтиян, ҳамун бутилка дар дасташ нолиш. Ҳамирам кофтиян, и хиштоман хиёли мекунад, духтаршо гуфтасиян. Ба шаст меояд, дара ҳама херҳуй мекунад, мега: «Э, Собирҷон, бачаме, э, Собирҷон, бачаме, ҳеч ки духтари мара чақиши диги нестай, ҳеч ки духтари ма хорафтиги нестай, кофтиги несташа. Мо просто хумон авлод модиномон ҳамхари кускулонем, ҳаммо